ана сета телефони ки шумо дар ҷои дадин сурдид инро падаркай барои шуморо видеоро то охира тамошо кунед, ҳамаша дар давоми видео мефаҳмед. Хоб чиқар ки агар хабар доштем пеш як 2 моҳ пеш мо мисол чӣ доштем, ин падаркои шарикои зарда мо дар магазин падарка мекардем, мисол интереси видеомо мегузашт ва мо дар муддат 2 моҳ пауза кардем ба хотир чӣ? Ба хотир он ки видеомон абзорумон бисёртар кунем барои шуморо ишто ки маълумотои дар кора барои шумо расонда тонем. Хоб дӯстони азиз нигоҳ кунед, шарикоро мо баргардонем ва ба хотири гаштани шарико мо шуморо туҳфаи грандиоз мегӯем, туҳфаи бераҳм мондем. Чӣ қадar ки дестем 3 та телефон падарка мондагем. Аввало якта мемонем, ҳозир бошад аллакай 3 та. 3 та Spark 20 Pro ки нархошон 9000 рубли дар магазини Реалфонанд. Мисол нишонтон метинтон ки нархош чӣ хелиян? Ина цвети титаниус, цвети голдиш, цвети кабутуш. Ҳар сеш бошам любой расцветкаш ҳаста, нархош 9000 рублан ва ҳар як касе ки телефон мехарад дар магазини Реалфон новобаста аз он ки чӣ намуд телефон харидорӣ мекунад. Иҷара аз телефонои i8000, i7000 рубл сар мешаги телефонҳо ҳастанд то iPhone 16 Pro Max ҳастанд. ва бемол кадом телефон харидор мекунед шумо метавонед ки соҳиби якта шарикча шавед ва ол шарикчаҳоро ростига бина спискаша набровардагим ҳамаш дар инҷа номаи падарко ва худо хоҳад вақте ки ина нигоҳ кунед и шарикакоро гуфти ки чико кунем заправ кардем ҳатман шумо соҳиби шарикча мешавед. даже бовар мекунед 2 моҳи камера монда дадем даже нарасидем ба хотири он ки нигоҳ кунед ина болош чанг гирифтад. Чанг гирифта ба хотири чӣ? Ба хотири ки мо агар видеои моро дида бошед мо абзори телефонона бисёртар кардем ба ҳамин ҳисоб. Хоб умедворам ки видеое ки 2 моҳ мо кардам шумона маъқул шид. худо хоҳад анака ҳисбат бо видеомо интереснитар барои шуморо мешавад бо шарико қатъи. ба ҳамин хотир дар канал обуна шавед, дар видео лайк монед. агар телефонтон дар кор шавад бемалол заказ кардан гиред. доставка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россия ва ҳам Тоҷикистон дорем ки нархҳои доставкаҳомон бошад дохили Москва, дохили Россия бошад 300 рублай ва агар ки шумо Тоҷикистон заказ кунед Тоҷикистон равон карданмон тавассути самолёт равон мекунем ваш бошад доставка бошад нархаш 700 рублай, яъне ки 700 рублай, иҷа бошад Москва, ки Россия 300 рубл. ва бемол мебиёем мисол телефон харидорӣ кардем, шумо чӣ мекунед? Масалан беғарзи телефон дар иҷа аксессуаром ҳаста, бемол аксессуар, колонка, автотовар ё ки дигар намуди мошинкаҳо дашем. инҷа барои соатҳоро иминой витринаи соата кардем. ина дидан то мумкин соатҳои обични, соатҳои механикӣ, электрони, любой намуди соатҳоро дар инҷа витринаи калона ки хушро карда монем шутоби шумо биён вибртона инҷа карда гирен. ва дар инҷа чӣ қадar ки аз дар бораи телефоно полни гуфтумтон ҳамаи моделҳо даже последни 16 овардагем. так что абзори телефоно нарх намои телефоно дар канал мебурем ё ки шумо метавонед ки дар телеграмни Реалфон Москва бинед ки дар телеграм канал мо ҳама навъи нархҳо ҳаррӯза ва ҳар як навингарие ки мешавад аввал дар телеграм канал мепартоем. ва дӯстои азиз ногуфта намонад дар иҷа авиакассам дорем. авиакасси Реал Авиа ки нархҳои билетҳо ба ҳама сам ба нархи асос барои шуморо ҳастад. авиакассиро муроҷиат бикунед, рақамош дар рӯи экран 925 371 0388. ҳамин рақамҳои авиакассиро агар ки шумо билет дар кор бошад метавонед ки ҳамин рақамҳоро муроҷиат кунед. агар ки шумо омада натонед яъне ки адресои мо метавонед ки дар WhatsApp нависед, шумо дар билеттона гирифта равон мекунанд онлайн. ва як чиз дигар адресои мо бошад шаҳри Москва, метро Бутырский, 4 вахт торговый центр Зеленый. магазин ҳамарӯза аз соати 9 сар то соати 10 бегара кор мекунад. бемол омодан то мумкинай ва магазини Реалфон дар хизмати шумо. хоб чӣ гуфтанем дигар? тамом. саломат бошед. қадри шумо буд Умедҷон ва командаи Реалфон. иҷдод кунед. худо хоҳад паго бо видео и шарико мебурад ё ки паго ё ки бега мебурад. саломат бошед.